соли 2018 пас аз он ки Криштиано Роналдо Реал Мадридро тарк кард, дастаи шона якбора дучори мушкилиҳои ҷиддӣ гардид. Зидан пас аз бозгашташ дастаро чемпиони Ла Лига кард, аммо ба ҳар ҳол натавонист мадридиёро ба ҳамон сатҳи пешинааш баргардонад. Пас аз рафтани Месси бо Барселона айнан ҳамин гуна ҳолат рух дода истодааст, вале кор ҷиддитар мебошад. Ба Барселона чӣ шуд ва сабаби ин қадар ҳунарнамои бади даста дар чист? Магар баҳонаи ҳунарнамои бади Каталониё кризиси молиявӣ аст? Дар барномаи имрӯза дар ин бора маълумоти пурра хоҳем дод. Дастгирии худро ба намуди лайк гузоштан ва обуна шудан дар канал фаромӯш насозед. Мо бошем, оғоз менамоем. имрӯз мухлисони футболро як нав иди футболӣ интизор аст. аз нисфи рӯзӣ то нимашаб як қадор тоб рақобатҳо баргузор мегарданд. Интер зидди Аталанта, Челси зидди Сити, МЮ зидди Астон Вилла ва Реал зидди Вильяреал. шаҳр додани ин рақобатҳо зарурият надорад, зеро беинам статуси дастаҳоро ҳама хуб медонанд. моро бозиҳои ниҳоят ҷолиб интизор аст ва барои шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстонамон аз яке истифода баред. онҷо ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунанд. дар роҳед регистратсия кунед ва истифодаи промокоди тачфутро фаромӯш насозед, зеро бо он дар аввалин пардохт то $100 бонус медиҳанд. ссилкаи бозӣ дар комментария. чанда пеш Рональд Куман дар интервюи худ ба нашри NOS худро таъриф карда гуфт ки даста бо ӯ ояндаи дурахшон дорад. мухлисон ба ҳоли ӯ хандиданд ва ин беҳуда набуд. баъди ана ҳамон интервюи Куман Барса то ҳол ягон бор ғалаба накардааст. тасаввур мекунед, дар моҳи сентябр Каталониё дар ҳисоби худ се бозӣ доранд: бохт аз Бавария ва мусовӣ бо Гранада ва Кадис. бале, Каталониё натавонистанд ҳатто Кадисро шикаст диҳанд. рақобат бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид. дар умум Каталониё дар 18 соли охир бадтарин натиҷаро дар оғози мавсим нишон доданд, вале ба ин нигоҳ накарда Барселона дар симои президенти он Жоан Лапорта ҳоло ҳам нисбати Куман дастгирии худро баён мекунад. мо Куманро дастгирӣ мекунем. рӯзи якшанбе боз як рақобати дигар баргузор мегардад ва мо бо ӯем. Куман тренери мост. мо давраи навро оғоз кардем ва дар ҳайати худ футболбозони ҷавоне дорем ки ояндаи дурахшон доранд, мегӯяд Лапорта. болои он ки Куман ба Барса қариб ягон фоида наоварда истодааст, ӯ инчунин дирӯз дар охири бозӣ зидди Кадис корти сур гирифт ва тибқи маълумото ду бозӣ муҷозот дода шуд ки ин вохӯриҳо зидди Леванте ва Атлетико Мадрид аст. пас аз бозӣ бо Барселона мухлисони Кадис гӯё ғалабаро ҷашн мегирифтанд. шикаст нахӯрдан аз Барселона барои онҳо аллакай ғалабаи бузург аст. мухлисон дар куҷо суридеро мехонанд ки як ҷумлааш чунин буд: Лео Месси дар куҷост? Лео Месси дар куҷост? касе ки танбал нест нисбати ин Барселона як шӯхӣ эҷод карда истодааст. ҳатто дили кас ба ин даста месӯзад. ҳолати даста бад аст, натиҷаҳояш даҳшатнок. таъби мухлисон бошад, аз он ҳам даҳшатноктар. баробарият лозим аст ки ягон қарори қатъӣ барорад. натиҷаҳои бади дастаро дирӯз ҷаноби Куман шарҳ дод ва ҳама айбро ба гардани кризиси молиявӣ ва рафтани Месси аз даста партофт. суханҳои ӯ чунин буданд: Месси бо маҳорати худ ҳамаи мушкилиҳои Барсаро рӯйпӯш мекард. дар атрофи ӯ ҳамдастои хуб буданд, вале Лео дар танҳои лаҳзаҳои голзанӣ созмон дода ба даста фоида меовард. натиҷаи бади даста аз рафтани ӯ ва кризиси молиявӣ вобастагии калон дорад. мо дар Барса мисли ӯ футболбоз надорем ва болои ин буҷети дастаам калон набуд ки ҳаятро пурқувват созем. аз ин сабаб набояд аз Лигаи чемпионҳо мӯъҷизае интизор шавем. ғалаба дар Ла Лига аллакай муваффақият хоҳад буд. бале, суханҳои Роналд Куман ҷон доранд ва ба онҳо бояд таваҷҷӯҳ кард, аммо набудани Месси ва кризиси молиявӣ наметавонанд баҳонаи ҳунарнамои даҳшатноки даста гарданд. бигзор Барса натавонист Кадисро шикаст диҳад, аммо он тавре ки футболбозон ҳунарнамоӣ карданд шармандагист. дақиқо дар 45 дақиқа қисми аввал ба дарвозаи рақибон як зарбаи рост зада натавонанд. бегуфти Куманам мухлисон аз Барса дар Лигаи чемпионҳо мӯъҷиза интизор нестанд, аммо даста бояд рақобати арзанда нишон диҳад. Куманро бояд иваз кунанд. ӯ ба Барса мувофиқ нест. дар умум агар ба ҳайати Каталониё нигоҳ кунем, пас ба онҳо барои шикаст додани ҳамон Кадис чӣ намерасид? футболбозони Барсаро бо бозингарони Кадис ҳатто муқоиса кардан хандаовар аст. тренер дар даста нақши муҳим мебозад. инро дар мисоли Томас Тухел дидан мумкин аст ки чӣ тавр Челсиро дар 5 моҳ ғолиби Лигаи чемпионҳо кард. хулас бо чунин фаъолият аз назар дур нест ки Роналд Куманро хориҷ мекунанд. Лапорта ҳарчанд ки тренерро дастгирӣ мекунад, вале ба ӯ боварӣ надорад. пас чаро мутахассиси нидерландӣ ҳоло ҳам дар даста аст?
аст. Якуме ки бояд суханҳои агенти Роналд Куманро ба ёд орем. ӯ чанда пеш нақл кард ки сабаби дар Барса мондани Куман ин наёфтани вариантҳои дигар мебошад. дуюме ки агар Барса бо Куман пеш аз муддат шартномаро қатъ кунад, пас барои ин кор ба тренер ҷубронпулӣ медиҳад. тибқи маълумотҳо ин маблағ ба 13 миллион баробар аст. дар Барса айни ҳол кризиси молиявӣ аст ва ин қадар маблағро аз даст додан ба фоидаи кор нест. вале агар дигар роҳ намонад, пас роҳбарият қарорҳои қатъӣ қабул хоҳад кард, аз ҷумла хориҷ кардани Куман. агар ин чиз рух диҳад, пас вариантҳои ҳақиқӣ барои иваз кардани ӯ он қадар зиёд нестанд. нафари якум директори варзишии даста Йорди Кройф, варианти дуюм бошад Хави. кадоме аз ин вариантҳо бештар ба Барса мувофиқанд? ба ин савол шумо дар комментария ҷавоб диҳед. шахсан ба фикри ман ба каталониҳо айни ҳол тренер неву, балки психолог заруртар аст, то ҳолатро дар даста ором созад ва ҳама як нафаси озод бикашанд. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд в канали Футбародарон ва ровии он Беҳрӯз Артиков. хайр то барномаҳои оянда.